шогирдои азиз, имрӯз накладной тайёр мекунем. Накладное тарзи қолабша бридан чӣ хел мо мебирем. Ман дар канали ман ҳаста як-ду навор пеш ман гузаронда будам. Накладное аввал дар флизелин бировардем духтаро размеро қатӣ, баъд дастара клей кардем, дар дигӣ материалмон дублирин клей кардем. Ай сабаби тинук буданаш манам хе болои ҳам монда рустанагиёш қатӣ. Анаки дарз мерем даҳани киртаянем манам хе лави накладной қатӣ строчка мерем. Ҳама ҷош як хел боша. баъде ки строчка рафтем духтаро манам хел зиёдиёша мебирем мепартоем. духтарако пеш ай накладной тайёр кардан аввал дар як коғаз вайтона гирем, меркара гирен. баъд дар болои флизелин монда кор кунем. Агар ки натонен, агар ки не аллакай дастон рост шуда боша метавонем ки духтаро сразу дар болои флизелин монена ҳамин қолаба кашида буброре. манам хел духтаро кунҷакҳоро мебурорем, кунҷое ки тез будагиай барое ки айсиндирн зиёдӣ накуна, ҷамъ шуда наиста. кунҷакҳошам як хел ҷояша мебирем, ҷое ки манахе гирдшакл ё ки кунҷак дошта боша камакаки нуки қайчиқати мебирем. даҳани киртарам мебурорем, чӣ фасони ҳастам мебурорем. манам хел хушро старатся кунем ки зиёдӣ намонен. ҳам чӣ хеле ки ҳасте, ҳами чӣ хеле ки размер, чӣ фасоне ки пора карден, анамухе фасона, ҳамухе размера, анамухе туғри када бубирен. баъд ростана мегардонем духтаро. баъде ки ростана гардондем, гирду ба гирди ҷои духтагитон дастӣ дузен ҳатман. баъд утчу кунен. манамухе дар дарунаш ай тарафи даҳани кирта кливой лента мемонем ки барое ки вақти духтан дар пешак часпондан ҳар тараф нарава. манахе духтаро бо диққат ҳатман аввал дар коғаз тайёр кунем қолабтона. ана духтаро дар болои пешак мемонем. мешава ки шумо анами хел чӣ хеле ки ҳозир мондагиай набрида бидузен, баъде ки духтем бубирен. бо мешава ки нахе пешакиам бубирен, ҳеҷ гап нестем. анахе пешакӣ бридаам мешава. ина пешака ду тараф кардему дар болош монда манахе бридем. ай тарафи дурун анамхе медузем, тарафи ростана мегардонем. баъд ришта сӯзанқатӣ даҳани киртара медузем. агар ки битонен сразу утю кунен, ки не аввал ҳатман риштаву сӯзанқатӣ бидузен. бо вақте ки духте духтаро хушрӯакак утю карде, ай тарафи дурун анами накладное ҳар ҷо кливой лента мемонем. барои мустаҳкам шиданаш, барои строчкаи гирди ҳамун накладное додан халал нарасона, каплин айтагиш ҳар тараф нарава. мо ҳатман кливой лента мемонем. дар рӯзи мисол туморчатона метавонен калтатар кунен. смотря ай моҳроотон. мана духтаро тайёрш бояд анамхе биёя. чӣ хеле ки гуфтум метавонен ки накладное туморчаша калтатарам кунен мешава. строчкара ки рафтем духтаро болои ҳам мемонем, пораро ҳамаша мекунем, витичкаотона мемонен духтаро. баъд ба қисми муҳракунӣ мегзарен. мана духтарои аҳли гурӯҳ нигоҳ кунед. баъди тайёр кардан, баъде ки муҳра мондан нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ мешавад. чӣ хеле ки шумо дар маҳқулай анам хел нигинаву муҳра монда ороиш диҳен. мана тарзи духти остинам дар канали ман ҳастед духтаро. бо диққат нигоҳ кунен, бо диққат кор кунен, ай рӯи қолаб кор кунен, ай рӯи мерка кор кунен духтаро. ҳатман тарзи накладной он қадар қиин нестед духтаракои хушрӯ.